اک نفهمیدم این مدعی نوی لطفت کلکسی 2025 کلکسی 2025 دخترها نگاه کنین تورецکی به حد فسون بستنوشکوی خوشرو دیده نه نرخش میدونین چند سومون شاک 80 سومون کس در کره سه رسوید که فسون دوره 80 سومون در شبنم برند تیجی مرامت کسی در کره اینترنت مگزینه فقط استفاده دارن دخترکو باروشون یه نمود ارزونه ایره بینین شخصا این روز کروان تیجی اومده خودش در خریده است میاموز میگیریم فسونی بعد ایره بینین چه نیابچین که فسونک تمامی نمودی بسنوشکی و توفلی و دیگر از این دخترک پیدا میکنن همش بنلی چای در خواست کنین در وقت دستافکتون میکنن مرامت بهترین برای مدرجون همه این نمودش هستن ای 80 سوم سر میشه و دخترات تا 340 سومونه و دخترکو بوری نو اومده نگاه کنین کلکسی новинка турецки анамхе появзулои сабука ки хишру ире бинен удобнигиша бинен ҳами бор медонен 350 сомон кам нест ина зараи оригинали туркияй лекин дар ин интернет магазин дар шабнам бренд ина нархш медонен чанд сомон ҳамагӣ 240 сомон ҳоз дига моделош ҳам ҳаст маш мода нишон метим дар кортон боша метавонен дархост кунен дар равакак дастафкатон мекунен иқахшча ира бинен аднатонушам ҳаста аз ин се тарасветкаи фасон нархош беҳад арзона як боракак бидроен бинен ман авор гирифта будам иҷара духтарако аллакай медонанд чихе борои арзон дораи духтар ина марҳамат боз ҳам новинкаҳои фасонуш омадагиай турецки оригинало аз ҳамада арзони арзон дар страничкашай мана марамат 240 сомон нависен дар авакак бурда шумода доставка мекунан зараҳои оригинал омадагиай духтарако турецкио ина марамат чанд та расветка ози шумода ман нишон метим ҳам сабукай ҳам хушрӯай ина мира бохтон бубиненда муқоиса кунен нархш 350 сомон ай ҳама ҷода лекин дар интернет магазини шабнам бренд анамино медонен чанд сомон ай нархш 240 сомон марамат се тарасветкаи фасон худашам хе сабука кам хо хушруча аз ин духтарак ман авор доштум аллакай бисёриҳо медонанд ки нархҳои духтара арзона ина марамат боз ҳам новинкаҳои фасон овардагиай коллексияи нав ҳамагӣ 240 сомон духтаро рақамошон дар рӯи экран ҳастай интихоб кунен ина ҳамаш бналичай интихоб кунен дар авакак доставкатон мекунанд ина и моделам 240 сомон и моделам 240 сомон хулас беҳтарин новинкаҳо медонам духтарако ки платформа мехоҳанд ина марамат зела бренди зела платформаи фасон овардагиай я намуд сабукай бо медонед вақте мепӯшед ком ха удобниякай нархаш медонед чанд сумай инами 350 сума борай леки барои шумо дар интернет магазини шабнам бренд тиҷи нархшон ҳамагӣ 240 сомон расветка се та расветкаи фасон дорад дидена серебристи на шоколаднови анаич баиш сиёҳуш мана турецки оригинал сабук хушрӯ бисёр ҳам форам гуфти гапо хулоса дар кортон боша бинависен дар авакак доставкатон мекунанд ана новинкаву мана новинка духтаракои хушрӯ ира бинен платформаи зури туркитон ёфтум марҳамат новинкаҳои фасоншон коллексияи навшон омадагиай дар анамин интернет магазини шабнам бренд тиҷи метавонен дархост кунен 350 сомон аина 450 сомона 350 сомон ая ё 250 сомон 250 сомон 250 сомон будай духтаро чихе нағзира бинен чихе фасонакай расветкои зур ина марҳамат ва удобнигиша намеген сабукиша намеген духтаро интихоб кунен ку дар авакак доставкатон мекунанд и духтарак худаш бора мебиёра беҳад борош арзонай хушрӯвай ина интернет магазинаш бидроен биненда страничкашон отметид мекунам беҳад фасонакай дар авакак бурда шумода мерасонанд интихоб кунен духтаро ҳамагӣ 250 сомон турецки шлёпкачаи новинка тамошобино коллексияи навшон омадагиай дар шабнам бренд тиҷи ина марамат успед кунен тамом нашида медонена чихе арзонай борои духтарак ина успед кунен бори навш омадагиай диден ҳамаш размерош качай ҳамаш бори нав ина бинен чихе хушрӯча нарх 200 сомон ира бинен дутта расветкаи фасонак дора ба қувватан сабуки хушрӯван ира бинен 200 сомон
касседа дар кор метавонед ина бо бренд муқоиса кунед. ҳами чиз аз 280-300 кам нест, лекин даи хоҳараки ман нарх ҳамаги 200 сомонай. интихоб кунед даравакак бурда шумода мерасона. духтаро бори навай ҳозирашда размерора расветкора ба осонӣ пайдо мекунед. ира бинен духтаро лайкиёи фасони тобистона сабукак хушрувак ина барои тобистон касседа дар корай. нархтон медонед лайки 300-350 болояй, леки даи духтараки хушру 200 сомонай бовар мекунед. дига цвечам ҳастай. ина интернет магазини Шабнам бренд тиҷида ҳамаги 200 сомон. и цвечам биненда чӣ фасончае дарунушда боша духтаро массажор дора удобнияк ина бисёриё бисёр раҳ мегардан ранги моа коршон фақат да берунай мисол метавонен гирен удобнияк ҳам хушрувак сабукак аз анами лайкиё харидорӣ кунен ҳамаги 200 сомон. и чанд смай ина ишам фасон духтаро ям лайкияй ям 250 сомон духтаро иш 250 сомона ина лайки и модели нави нав шлюпкача марамат ана баъдан духтаро ана хел сафеда кош ҳаст. ина бинен ям турецки оригинал кожа шиқа хушрувае худшиқа ваяй сабукай и чанд пулай 110 сомон қарзон. ина турки духтаро сифаташда гарантия метиан нархаш 110 сомон. борошон омадагиай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен.